Идома дорад, азизони дил, барномаи бомдодии Субҳи Душанбе ва субҳи ҳар яки шумо, азизони дилро ба хайру шодӣ бод мегӯем. Имрӯз дар бахши меҳмонии барномаи Субҳи Душанбе даъват намудем духтури равоншинос Маҳмуд Кабириро. Хушомадед ба барномаи бомдодии Субҳи Душанбе. Имрӯз мехостем оиди табассум суҳбат кунем. Масалан, табассум худ чист аз нигоҳи равоншинос, албатта? Мо метавонем табассумро аз ҳар самте, ки арҷи ҳастӣ ҳаст, маънидод кунем, вале мо табассумро имрӯз чизи илмӣ ва иҷтимоии онро мекушоем, ки табассум ин ҳаракати муайяни мушакҳои рӯй мебошад, ки аз мушакҳои лаб, мушакҳои чашм ва мушакҳои рухсора ва ҳаракати онҳо ин як нишондоди ҳолати ботинии инсон аст. Агар мо тоза физиологӣ гӯем, ки ин ҳаракати махсуси мушакҳои рӯй аст ва анатомияи он, ки ин мушакҳо идора мешаванд аз қисми пеши гипоталамуси мағзи сар. Аз тарафи дигар, мо инро ҳамчун як чизи иҷтимоӣ гирем, ин ҳолати хушбахтии инсонро нишон медиҳад ва дар муносибат тарафҳои хубӣ, яъне душман набудани инсонро баён мекунад. Табассуми сохта то кадом андоза равони инсонро коҳиш медиҳад? Хеле тасаввур кунед, ки вақте ки шумо муносибат мекунед, мебинед, ки он инсон ба шумо як табассуме мекунад, ки ҳар кас инро медонад, мефаҳмад, ки ин табассум заҳарханда ҳам мегӯянд, табассуми ироникӣ ҳам мегӯянд, табассумест, ки даҳон механдад, вале чашмон намехандад. Ана ҳамина табассуми сохта мегӯянд. Ин нишондоди фоизи муайяни нобоварӣ ё эҳсосан қабул накардани ҳамон одаме, ки дар муқобил аст. Хуб, табассуми самимиро чӣ гуна метавон шинохт? Одамон албатта дарк мекунанд, ки табассум аз қалб аст, табассуми сохта аст. Албатта, ин дар аз олами ботинӣ, яъне ки фаросат мешиносад, ҳадси инсон мешиносад, ки ҳамин одам сидқан табассум дорад ё ки ин сохта ҳаст. Ин вобаста аст аз он ҳолати иҷтимоии одам, ки чӣ мехоҳад. Агар, яъне ки, барои он ки баъзе муносибатҳои иҷтимоиро созад ё ин ки тамаъе надошта бошад, ё ин ки ҳолатҳои гуногуни эҳсосӣ, тарсу ҳаросу баъзе чизҳои дигар, ё ки баъзан чунин табассум ҳам табассумест, ки инсонҳо барои он ки дигар касро хафа накунанд, яъне ранҷиш надиҳанд, ин чизҳоро, яъне ки, месозанд. Вале самимият аз қалб меояд. Самимиятро инсон ба аломатҳои ақлӣ не, ба аломатҳои, гӯем ки, дигар тарафҳое, ки чӣ равонӣ бошад, чӣ иҷтимоӣ бошад, муайян карда наметавонад. Самимиятро бо қалб инсон дарк мекунад. Фақат шумо оддӣ метавонед ботини худро пурсед ё ки ботини шумо дар он ҳолат ба шумо ҷавоби дуруст медиҳад. Фақат одамо, ки бештар оламро ба ақл мешиносанд ва ба эҳсос муносибат мекунанд, аз фаросати худ фаромӯш карданд. Фаросат бисёр вақт ба мо иттилооти хубу аниқ медиҳад. Самимияти табассумро мо аз бо фаросати худ ва аз қалбӣ будани он табассум мефаҳмем. Хуб, манфиате дорад табассуми сохта? Мо мебинем, ки дар зиндагӣ одамон нақшҳо мебозанд. Ҷое ҳаст, ки масалан, ҳоло мову шумо, ман ҳамчун мутахассис дар ҳамин соҳаи равоншиносии тиббӣ, шумо ҳамчун мутахассис журналист, яъне фаъолият доред. Ин як нақши рӯзгори мост, нақши иҷтимоии мост. Боз дар хона меравем, мо нақшҳои худро дорем, чун дар ҷои кор меравем, бо нақшҳои худро дорем, бо як дӯстамон мо нақши худро дорем. Яъне инсон доим як нақшҳоеро монанди филмҳо мебозад ва баъзан инсон монда мешавад. Мешавад, ки монда мешавад ва маҷбур аст, ки барои муносибатро вайрон накунад, як ҳолати, як рӯпӯш, як маскаи махсусеро дар худ мепӯшад ва бо он зиндагӣ мекунад. Баъзеҳо мегӯянд, ки одамон чанд рӯяву фалон фалон, лекин ин талаботи иҷтимоии одамо ҳаст, ки дар ҳолатҳое, ки шумо масъулият нисбат ба коргарони худ доред, яъне ки нисбат ба зердастон, шумо як рӯпӯшеро мепӯшед, ки камтар ҷиддияти корро нишон диҳад, вале самимият дар он бояд бошад. Барои ҳамин ин ҳолатҳои гуногуне ҳаст, ки мо мебозем, ва яке аз сабабҳои он, ки инсон баъзе сохтакориҳо мекунад, ин мондашавии асаб аст ва тарафи дигар вайрон накардани муносибатҳои иҷтимоӣ ҳаст, ва албатта баъзан ин сабаби фикрҳои ниҳоят чуқуре, ки ғаразҳо дар он ниҳон ҳастанд, ин ҳам нишон медиҳад. Ва боз ҳам мегӯем, дар ин ҳолат бисёр вақт то мутахассис набошӣ, одамшинос нестӣ. Барои дар ҳама корхонаҳо ҳама вақт равоншиносон ҳастанд ва он равоншиносон муайян мекунанд ҳолати бозиҳои сунъие, ки ғаразнок ҳастанд, ё ки умуман бозиҳои воқеие, ки инсон онҳоро аз сидқи дил иҷро мекунад, ва ана ҳамин аст зиндагӣ. Ва албатта муайян кардан хело қин аст, ки он чи чизе ниҳон аст дар ботини ӯ, бидуни он ки агар одам мутахассис набошад. Каме мехостам ба бинанда рӯшанӣ андозед, ки фарқ байни табассуму ханда аз нигоҳи равоншинос дар чиз? Як аст фақат: табассум беовоз аст, ханда бо овоз. Ва албатта ин вобаста аст аз он, ки масалан табассум, вақте ки инсон табассум мекунад, ин қисми пешии гипоталамус таъсир мерасонад ба мушакҳои мимикаи рӯй ва аз он ҷо меравад ба қисми поён, ҳолати яъне ки маркази лимбикӣ ҳаст, системаи лимбикӣ дар майнаи сар аст, ки ҷавоб медиҳад ба эҳсоси мо. Масалан, табассум кайфияти ҳолати эҳсосии қаноатии инсонро нишон медиҳад, ки дар он кор, дар он вохӯрӣ, дар он рӯбарӯ шудан як ҳаловату кайфияте дорад. Вале ханда ин зиёдтар ҳосил шудани ана ҳамун гармонҳои бахт ҳастанд, гармонҳои ҳаловатбахшанда, ки номашон эндорфину дофамину катехоламин ва ҳоказо гармонҳое ҳастанд, ки онҳо ҳолати ҳаловатии инсонро зиёдтар мекунанд ва инсон дар ин ҳолат механдад. Хуб, баъзеҳо бар он ақидаанд, ки ҳар чӣ қадар зиёд табассум кунӣ, яъне ҳатто бо дидани худ дар оина табассум намоӣ, хушбахтиро бештар ба худ ҷалб мекунӣ. То куҷо ин гуфтаҳо дуруст аст? Ин фалсафаи позитивӣ мегӯянд инро, ки дар асри 20 бисёр фаъол шуд. Оҳиста оҳиста ҳоло ҳам мо онро мебинем, ки инсон дар ҳама чиз чизи мавқеъсоз ба худаш, манфиатҳои худаша мебинад. Вале мо ҳама вақт наметавонем, ки инкор кунем он ҳолатҳои манфӣ ё ки ҳолатҳое, ки ба инсон таъсири нохуб мерасонанд. Вале ба ҳар ҳол мо медонем, ки табассум ин худ як ҳикмат дорад. Табассум маънои онро дорад, ки ман ба ту душман нестам. Ин фалсафаш чунин аст, чунки дар хориҷа чун чашм ба чашм одамон мезананд, онҳо як табассум мекунанд, ҳатто ки ба якдигар салом медиҳанд. Маънош ин, ки ман ба ту душман нестам. Ҳолати ботинии онҳоро нишон медиҳад, ки ҳолати оромӣ доранд, ҳолати ҳаловат доранд ва умуман аз дунё интизори кори хуб ҳастанд, аз ҳаёт онҳо манфиат мегиранд. Вале вақте ки мо ҳама вақт дар ҳолати позитивӣ бошем, мо метавонем чизҳои манфӣ ва чизҳои камбудиҳои рӯзгори худро набинем. Вале табассум дар ин ҳолат нишондоди он аст, ки инсон камбудиҳои худро мефаҳмад ва онҳоро тайёр аст, ки бо як вақти хуш ё ки бо як табассум, ё ки бо як нигоҳи позитивӣ, нексозӣ онҳоро қабул кунад, ин проблемаҳои худро, ва онҳоро ҳал кунад. Чунки зиндагӣ ҳар рӯз ин ҳал кардани он проблему масъалаҳое, ки инсон рӯбарӯ мешавад. Хуб, таъсири табассум ба ҳаёти шахсии инсон ва муносибатҳои иҷтимоӣ чӣ гуна аст? Бисёр чизи аҷиб аст. Шумо тасаввур кунед, ки як ширкат дар Амрико соли 1960 қариб ба муфлисӣ омода расида буд. Сони онҳо ба мутахассиси яъне ки соҳаи рассомӣ муроҷиат мекунанд ва он Харви ба онҳо як расмеро мекашад, ки он расм табассум дошт, ва онро мегӯяд, ки ҳамаи кормандони шумо ҳамин расми кашидаро нишон мекунанд ва Дар пеши синаи худ онро овезон мекунанд ва ҳамин тавр баъди чанд вақт он ширкат боз аз сари нав барқарор мешавад ва даромадҳои зиёд мекунад, то он дараҷае ки он расми табассумро дар, гӯем ки, дафтарҳои худ, дар рамзи корхона, умуман дар маҳсулоти худ онро мезаданд. Ва ҳамин тавр ин ширкат аз ҳолати муфлисӣ баромад ва ҳоло мо онро мебинем дар тамоми ҷо ҳамчун смайлики табассум. Ва 1982, 25 июни ва баъзе ҷоҳо 12 апрел рӯзи табассум эълон карданд, ки тамоми ҷаҳон онро қайд мекунад. Барои чи ин чиза масалан ман гуфтам, ки бинед, вақте ки мо меравем ва одамеро мебинем, ки чеҳрааш кушод аст, одамеро мебинем, ки моро ба нағзӣ қабул мекунад, дар мо эътиқоду боварӣ меафзояд, умед мебахшад. Табассум бахшандаи умед аст, бовариро зиёд мекунад, муносибатро чуқур мекунад, эҳсосоту ҳаловат медиҳад. Чунин одам пешравӣ мекунад. Вақте ки дар ботини инсон фикрҳои бад бошанд, вале табассум ҳам дошта бошад, табассуми сохтакорист, ки одамҳо якдигарро ҳис мекунанд. Одам вақте суҳбат мекунад, баҳс мекунад, якдигарро, ботини якдигарро ҳис мекунад. Онро бо воситаи хоб ё ки ба эҳсосоте ки нахостан, надидан ва нахӯрдан онро қабул мекунад. Ва дар ҷамъият бошад, тасаввур кунед, ки вақте ки журналистон дар кӯчаҳои шаҳрҳои бузург мераванд ва он ҷо ба навор мегиранд ҳамроҳи наворбардорон ва муайян мекунанд, аз ҳамон кӯчаи масалан мардуми бисёр дошта муайян мекунанд ҳолати хушбахтии мардумро. Кадом давлат, яъне, зиёдтар одамони хушбахт дорад? Албатта, ин яке аз, гӯем ки, нишондодҳои иҷтимоӣ, ки нишон медиҳанд, ки дар кадом давлат, кадом халқият, яъне, хушбахт ҳастанд, аз ҳисоби баръало рӯшан будани табассум. Анакун тасаввур кунед, пас ин бармебиёяд, ки одамон агар ба якдигар табассум кунанд, муносибати хуб кунанд, дар корхонаҳо як кас ҳам бошад, ин хишти барои хушбахтии ҷомеа ҳаст. Ва сонитар муносибати байни ширкатҳо, муносибати корхонаҳо, муносибати одамон, авлодҳо, хешу табор, оилаҳо, барпо кардани масалан оилаҳо хубтару нағзтар мешавад, чунки ин табассум шиддатнокии майнаи сарро бартараф мекунад. Вақте ки майнаи сар шиддаташ гум ки шуд, дурусттару хубтар кор мекунад ва ҷамъи ақлҳои одамон, ҷамъи шуури одамон, ин шууру ақли ҷомеа аст. Гуфта метавонем, ки бо пешомади баъзан мушкилиҳо бо табассум мо онро паси сар намоем? Вақте ки ягон мушкилот мешавад, майнаро шиддатнок мекунад. Дар ҳамин ҳолат табассум лозим аст, ки як масъалае рӯбарӯ шуд, ки он масъаларо бояд ҳал кунад. Аз масъалаву мушкилотҳо гурехтан лозим нест, онҳоро ҳал кардан даркор аст. Ин аст он ки инсон қудратҳои ниҳонияш бедор мешавад ва инсонҳо қобилияти, тавоноӣ, имконотҳои онҳо васеътару хубтар мешавад ва ин сабаби он мешавад, ки онҳо дар зиндагӣ муваффақ мешаванд ва ҷомеаи хушбахт месозанд. Хуб, баҳри бинандагони телевизиони Душанбе ва мухлисони барномаи «Субҳи Душанбе» чӣ тавсия медиҳед, то онҳо доим табассум бар лаб дошта бошанд? Табассум хуб мешуд, ки дар мардуми мо боз одати пешинае ки доштанд, боз аз сари нав онро барқарор кунанд. Яъне табассум кардан ин хушбахтии инсон, некукор будани он, меҳмоннавоз будани он, дӯст доштани одамон, ба зиндагӣ тайёр будан, хушбахтӣ ба якдигар хостан аст. Ин сифатҳоро халқи мо дорад, фақат онро боз аз сари нав эҳё кардан лозим аст. Ва ин сабаби он мешавад, ки мардум ҳолати хушбахтии худро, сатҳи онро баландтар мебардоранд. Ва мо ҷуз ин роҳ роҳи дигар надорем: бештар табассум кунанд. Ташаккури зиёд. Хуб, бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки меҳмони имрӯзаи барномаи «Бомдоди субҳи Душанбе» буданд духтури равоншинос Маҳмуд Кабирӣ. Шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ба барномаи «Бомдоди субҳи Душанбе».